марҳилаи гурӯҳии Евро 2024 ба охир расид ва ҳар мунтахаб роҳи худро то финал аллакай фаҳмид. Дастаҳо рақибони худро дар як кашфинал диданд ва тахмин мекунанд ки бо киҳо дар як чорфинал рӯбарӯ мешаванд. Ана барои мухлисон медонед чӣ ҷолиб аст? Ин ки ду дастаи бузургтарин дар ин мусобиқа метавонанд дар финал ба ҳам оянд. Гап сари кадом мунтахабҳо меравад дарк кардед? Якачинҳои Англия ва Фаронса. Дар ҳақиқат ин финал барои ҳамагон тамошобоб мешавад. Барои чӣ? Дар ин навор хоҳед фаҳмид ки чаро Англия муқобили Фаронса дар финал ҷолибтарин бозӣ мешавад. Англия, Швейтсария, Олмон ва Испания. Аллакай 4 иштирокчии даври якчорниҳоии Евро 2024 маълум шуд. Моро рақобатҳои ҷаззоб имрӯз ҳам интизор аст. Тамошои ҳама бозиҳои чемпионати Аврупоро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама барои шаҳрвандони Тоҷикистон бонус то 8000 сомонӣ дар аввалин ҳисоб пуркунӣ бо промокоди TAJFUT пешниҳод мешавад. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Аввалан ин ки финал бо дар назардошти ситораҳо дар Англия ва Фаронса тамошобини зиёд ҷамъ меорад. Ин ду мунтахаб аз ҳама зиёд ситораҳои футболи Аврупоро доранд, яъне миллионҳо мухлисон ба тақдири қаҳрамонӣ диққат хоҳанд дод. Вақте дар бозӣ Килиан Мбаппе, Ҳарри Кейн, Ҷуд Беллингем, Гризман, Фоден, Сака, Салиба, Канте, Палмер, Кунде ва як рӯйхат пур аз ситораҳо ки бошанд, шумо ҳеҷ гоҳ тамошои ин бозиро аз даст намедиҳед. Ба ҷуз ин мухлисони дастаҳои бузурги аврупоӣ диққат медиҳанд ки ин футболбозон худро дар финал чӣ хел нишон медиҳанд. Ба ҷуз ин мунтахабҳои Англия ва Фаронса хайп атрофи худ зиёд доранд. Дар 4 мусобиқаи охири байналмилалӣ ҳар ду кишвар аз зумраи фаворитон буданд. Дидани ҳар ду дар финал бозиест ки тамоми ҷаҳон интизораш аст. Бале, шояд дар марҳилаи гурӯҳӣ онҳо мухлисони кам ҷамъ оварданд, вале дар финал мухлисон омодаанд ки бо сарфаи калони маблағ варзишгоҳро пур созанд, чунки дар ин бозӣ тақдири қаҳрамонӣ дар Аврупо ҳаллу фасл мешавад. Англия муқобили Фаронса эл классикои чемпионати Аврупо маҳсуб мешавад. Масалан дар Амрикои Лотинӣ Бразилия муқобили Аргентина чунин статусро доранд. Маҳз ин ду даста аксари вақт дар финали Копа Америка ба ҳам меоянд. Ин навбат мухлисон топ рақобатро дар Евро интизоранд. Англия ва Фаронса дар финал ба ҳам наомадаанд. Барои ҳамин тамошобинон орзуи чунин финалро карда истодаанд. Паҳлӯи дигари муҳим аз ин бозӣ медонед чӣ аст? Англия муқобили Фаронса метавонад Кейнро мотиватсияи иловагӣ диҳад то қасди бохти ҷоми ҷаҳони 2022ро аз дасти Фаронса гирад. Ёдовар мешавем ки Англия дар якчорфинал аз Фаронса шикаст хӯрда тарки Қатар карда буд. Ҳама фишор ба сари Кейн афтида буд ки пеналтиеро ки метавонист бозиро ба экстра тайм барад ба самар расонидан натавониста буд. Ислоҳи хатогӣ карда ба Англия ҷомеро баъди 58 сол овардан тӯҳфаи беҳтарини капитани мунтахаб ба кишвараш мешавад. Боварӣ дорем ки қиёфаи Мбапперо баъди пеналтиро натавонистани Кейн нисфи ҳайати Англия хуб дар ёд дорад ва аниқ онҳо ташнаи гирифтани қасос ҳастанд. Сабаби дигаре ки ин финал беҳтарин мешавад он аст ки бозингарон ташнаи рақобатанд. Ҳам Фаронса ва ҳам Англия дар евроҳои қаблӣ ноком шуда буданд. Фаронса соли 2016 ҷомро ба Португалия дод, Англия бошад соли 2020 ба Италия. Барои ҳамин финалро ҳар ду ҳам бесаброна интизор ҳастанд. Ба ақидаи шумо чӣ дӯстон? Кадом мунтахаб то финал роҳ меёфта бошад? Агар Фаронса бо Англия рӯбарӯ шавад, ки шонси бештари қаҳрамониро дорад? ҳатман фикратонро дар комментария қайд кунед ва наворҳои ҷадидро мунтазир бошед.